гарм даста. Ana jura ira megan mikser. برادر عزیز سلام علیک. فرما پوری ای. در روشنی بیم که روشنتر باشه. نام نوار ساختنی دستگاهی چوبتراش با آهنپاره های دسترس نزد حولگی بارشی نترشیده. رفتیم با پیش. آهنپاره دیدیسته که درجه سوارکه کردگی قایناق میگن маточки قایناق کردگی درجه جوش کم بردگی جام قایناق کردگی очиқи гап ҳаме ки оҳанпорои 50 дирама килош 50 дирам яъне мефурӯшӣ ку ҳам хеле ай гирифтем як дута секанҷа уголок ана задем ҳамин хел сварка кардем овардем кардем ҳамин хел ина пояш сахт маҳкам кардем ки бақувваттар шавад дута ҳам хелӣ ина якта ина яктага най ҷундоракое ки мебинӣ ино ай касе ки агар дар бетон кор карда боша дар Россия барои паловкаан метовиш маҳкам мехапа. ана ҳамин тараф шикоф кардем бурқатӣ то и тарафа я той ҷара иҷа биромад я тедгар шуҷа ҳардаша кашидем маҳкам и секанҷои мо дар ҳамиҷа маҳкам шудан ки намеҷинбан ва ҳисоби мо ки ана ҳамин миксер иам дастрас буд ира ким кадом мардум кор фарандагия дар Россия дар Санкт Петербург эҷашам навиштагия ки Файзали не фасад ай фасад омадагия ай Питер ай Санкт Петербург як бародар ира ҳадия карда барои мо равон кард зинда боша мерем ба пеш дар болои ҳами секанҷа ҳами миксера маҳкам кардем гӯ маҳкам нест маҳкам мешавад иҷаша итарашам хел мондем ки барои рост туғрӣ карданаш миксер мегарда ҳами тараф иҷа маҳкам кардем ин болт хати болта мекашем ҳам хел болта иҷа варид накардем фуромӯш кардем ира иҷа варид карданда кор мекашем ира меқапа маҳкам меқапа инашам стойка поя барои ки наҷинба рафтем ба пеш ана ира теоркинша нишон додам ишам як уголоки 8 дар 8 дидӣ гуфтем ба инша бубрем ҷое ки болт дар ҳаминҷа будра маҳкам шава набридем соз кардем ана ҳам хели секанҷа боз якта дигар ина ира метовӣ маҳкамаш мекуна намерава пеши қафо намеҷинба анаи уголоки майдара задем барое ки иҷа поя меоя бориш сини қафо ира тов метӣ ай дарунш болт мебурояд чӯва зер мекуна вақте ки чӯва зер кард имкон дора ки бориш тарафи қафо биёя вақте ки дар қафош ҳаст ин хел секанҷа меоя ин хел бориш қафо намеоя маҳкам мешавад ёзи ҳуяй ина нав ҳисоб карда рост кардесем ба ҳами бояд ба сари ҳамиам та рост бишава ана то ҳамиҷара баъд дар иҷа ира қайнақ мекунем варид мекунем дарозиш ҳамагӣ 1.5 агар ай сари бигирем 1.20 мешава 1.20 иншоалло ки барои мо басанда ай зиёдтар тирошиданаш қимтар ай ҳозир қайнақа гирон мекунем ира варид мекунем сваркаи Россия омадагӣ нест ай султони кабир гирифтагӣ ай 800 сомон
3-4 сол пеш. Тамоме дига. Бачаҳо шумо истироҳат кунед. Мо давом метиҳем, боз во мехӯрем. бародаро, шток надорем. шток барои сварка надорем. барои ҳамин бешток сварка кардаистем. бешток якам безебтара чашмота мезана. лекин бачаҳо шумо сварка накунед. агар дастон шиштагӣ набошад, мақсад устои тени нашда бошед аз сварка, бешток сварка накунед. ҳатман ки чашмотонро мезана. ин зарари бисёр ҷиддӣ дорад. мо ки дастмон шиштагиай бачаҳо, бешток сварка мекунем. ҳамин хелам ягон каса савед наметем ки бешток сварка кунем. ҳатто агар устои 10 карата боша, бешток хатарнокай. ин бародари азиз, як қисми дастгоҳи чӯбтарошмон тайёр. ина ягон даста мекунем барои тов доданаш осонтар товхӯра. ёки ягончи хел тов метиҳем. ира меган ба забони русӣ контрагайка. гармай наҷа мекашиш ки наҷмба дар резба. дар сари ира тез мекунем ёки дар сараш ягончи тез мезанем. ҳамин хел. анаи тарафда як болт метоем. дар сари болт як оҳани ҳамин хел сешоха ман ҳамин хел меброя. чӯб меояд, дар ҳамон маҳкам мешава. ин тарафи чӯба тов метиҳем, маҳкамаш тезаи сар дар сари чӯб маҳкам мешава. баъд кнопкаро зер мекунӣ, тарошидани сар мешава. ҳозираша бачаҳо ҳамиқа боз давом метиҳем. боз чахчахмон идома дорад.